салом. имрӯз 16 апрели соли 2021 ва рӯзи ҷумъа аст. дар оғози барнома шуморо ба муҳимтарин хабарҳои давоми рӯз ба мо расида ошно мекунем. имрӯз дар шаҳри душанбе иҷлосияи навбатии шашуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум баргузор мегардад. расо як сол пеш дар иҷлосияи якуми палатаи болоии парлумони тоҷикистон давати шашум аъзои маҷлиси миллӣ аз тариқи овоздиҳии пинҳонӣ номзадии муҳтарам Рустами Эмомалиро ба вазифаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷонибдорӣ намуданд. ҳамчунин дирӯз 15 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи якуми шӯрои илм, маъриф ва инноватсияи назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. 15 апрел пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси амалкунандаи саҳа вазири корҳои хориҷии подшоҳии Шветсия хонум Ан Линдеро ба ҳазур пазирафтанд. хонум Ан Линде баъд аз мулоқот дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон гуфт ки ба ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгириҳои ҳамаҷониба ва ҳамкориҳои пурмаҳсул бо саҳа миннатдории бепоёнро изҳор мекунем. ҳамчунин дирӯз дар Тбилисӣ вазири нақлиёти Тоҷикистон ва вазири иқтисоди Гурҷистон бо мақсади фаъол намудани ҳамкории тиҷоратӣ ва иқтисодӣ бори нахуст созишномаро дар бораи иртиботи байналмилалии автомобилӣ имзо карданд. тамошобинони азиз, шумо метавонед муфассали хабару гузоришҳоро дар сомонаи radiotoj.tj пайгирӣ намоед. барои рӯзи 16 апрел $1 ба 11 сомони 32 дирам, 1 евро ба 13 сомони 55 дирам ва 10 рубл ба 1 сомони 46 дирам баробар аст. имрӯз ҳарорати ҳаво дар шаҳри Бохтар рӯзона то 28 дараҷа ва шабона то 13 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хорух дар баъзе ҳолатҳо борони сус борида рӯзона то 13 ва шабона то 3 дараҷа гарм мешавад. агентии обу ҳавошиносӣ ҳавои шаҳри Хуҷандро тағйирёбандаи бебориш гуфтааст. дар ин минтақа ҳаво рӯзона то 24 дараҷа ва шабона то 13 дараҷа гарм мешавад. имрӯз ҳарорати ҳаво дар шаҳри Душанбе рӯзона то 24 дараҷа ва шабона то 11 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи тақвим 16 апрели соли 1997 дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрванди 6 миллионаи мамлакат таваллуд шуд. дар ин рӯзи соли 2001 дар Тоҷикистон корхонаҳои воҳиди давлатӣ Тоҷик Ангишт ва Тоҷик Газ таъсис дода шуданд. ҳамин рӯзи соли 2008 маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи дастрасӣ ба иттилоотро қабул намуданд. 16 апрели соли 2014 президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон дар бораи эълон намудани соли 2014 ҳамчун соли футболи оммавӣ фармон ба имзо расониданд. имрӯз дар Арманистон рӯзи кормандони милитсия ва дар Булғористон рӯзи ҳуқуқшиносон ва аввалин конститутсия таҷлил карда мешавад. шунавандагони радиои Тоҷикистон имкон доранд ки давоми рӯз дар соати 10:40 барномаи иқтисод ва молия ва дар соати 11:40 барномаи насли сомон бо мавзӯи зиёд намудани муассисаҳои таълимӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бишнаванд. дар соати 12:15 барномаи нидои бедорӣ ва дар соати 13:15 барномаи ёди рӯзгори ширин пешниҳоди шунавандагон мегардад. шумо метавонед дар рӯи мавҷи 104.7 FM яъне дар радиои Тоҷикистон дар соати 15:10 барномаи радиои саёҳат ва дар соати 15:35 барномаи равондармониро бо мавзӯи кӯдакони оварагар бишнавед. ҳамкорони мо дар соати 16:15 ба таври мустақим барномаи ҳамдилро пеш мебаранд. дар соати 17:10 бошад барномаи шарҳи матбуот аз навиди нашриҳо ба мо маълумот хоҳад дод. шумо барои огоҳии бештар метавонед саҳифаи мо дар Facebook, YouTube, Instagram ва Telegram-у Twitter ҳамроҳӣ намоед ва ҳамчунин хабару гузоришҳои моро дар сомонаи radiotoj.tj пайгирӣ карда метавонед. барои то ин лаҳза бо мо буданатон ташаккур.